салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ, хуш омадед ба канали мо. Инак мо дар ҷойи фурӯши портерҳо қарор дорем, то ин ки аз нарху навои портерҳо барои шумоҳо маълумот диҳем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Портер 2 соли барориш 2009. дӯстони азиз, мошин вагони мебошад. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. манин ҷои боркашониш, манин намуд аз кафои мошин, ҳама балонош ҳолатош хуб. дӯстон, мана чӣ хеле ки навишта шудааст, расходаш 10 сахта. мана дохили салон, 2 электропакет, коробкаш механик, сиденьёша багриф, сиди плеер дорад, кондитсионерош кор мекунад, пробегаш 294,000 километр. дӯстони азиз, нархаш чанд пул аго? 80. дӯстони азиз, мотори инҳо 126 персони CRD, нархаш 80,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 914 0300 92 738 48 59. портер 2 соли барориш 2006. дӯстони азиз, ин 4 дара мебошад. мотораш интеркулер. мана манин ҷои боркашониш, манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. ёдовар мешавем бо хоҳиши ҳамун бародарон ки портери 4 дара ёбед. мана кофта ёфтем. қафо, дарои қафошам электропакет. манин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз, бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. ин ҳолати салони пеш, 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, кондитсионерош кор мекунад, пробегаш 254,000 километр. мани ҳолати салон, боз ман инҷа мини бар дорад. мана якҷон инҷо роҳҳои дурбар автобусида мани мини барашам ҳаст. расходаш 10 сахта. нархаш чанд пул? нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 899 89 89. портер 1 соли барориш 2001. дӯстони азиз, мани намуди берунаи мошин. мана чӣ хеле ки дида истодаед. манин ҷои боркашониш, манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. чӣ хеле ки гуфта будем, инҷо расходоши нависагӣ 10 сахта. дохили салон, 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад. дӯстони азиз, пробегаш 223,000 километр. ин ҳолатош бисёр хуб. сиденьёш кожин мебошад, кожини сиёҳ. чанд пул гуфта сидака? нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 600 99 08 92 775 80 10. портер 1 соли барориш 99. дӯстони азиз, мошин гаштагӣ, шаҳри хуҷамбе. манин ҷои боркашонии мошин.
ёдовар мешим 6 баллонаш ҳамаш нав. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо боша ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. менча расходаш нависе ки 10 та ва 100 та гуфта мана. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, менҷа магнитофон дорад, пробегаш 360,000 километр дӯстони азиз. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожини мебошад, кожини сиёҳ. боз мен инҷа мена чӣ хеле ки дида истодед мини бар дорад мана. қапоқша або пешти нишон дидуфтам мана. мини бар. нархаш чанд буд? нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 739 93 50 92 659 26. портер 2 соли барориш 2006 дӯстони азиз. манин намуди бернаи мошин чӣ хеле дида истодед. манин қафош дӯстон устосиян ки то 3 тон бора ба ҳазур чаҳпа мекунад устосиян. то 3 тон бора ба ҳазур мебардорад. این حالت جای بارکشانش داخلی سالن 2 الکتروپاکت، коробкаш механика, اینجا CD پلیر دارد، CD نیش باگریف، پرابگش 195,000 کیلومتر. نرخش هم پولکو 75 بوده. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 750 0080. портер 2 соли барориш 2010 дӯстони азиз. мошин вагон мебошад. мани намуди бернаи мошин. манин ҷои боркашонеш ёдовар мешим. балонош сасияниёш нав мана. манин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. мани расходаш мана навистаги 10 та 100 дохили салон 2 электропакет, мани ойна чош кнопочни мебошад, коробкаш механика. менҷа магнитофон дорад, сидениш багреф, пробегаш 246,000 километр пробег. боз мен инҷа дӯстони азиз мана мини бар ҳаст мана. инҷаш мини бар. мани ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 702 0000. портер 2 соли барориш 2009 дӯстони азиз. мошин вагони мебошад. манин намуди бернаи мошин. ман инҷа ҷои боркашониш. манин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ман инҷа расходаш нависаги 10 та 100 та гуфта. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 322,000 километр. мани ҳолати салони мошин. боз ман инҷа мини бар дорад мана дӯстони азиз. роҳҳои дурба мебромдаги шайтон ба ҳазур. мани ҳолати салони мошин. нархаш чанд? дӯстони азиз, мотораш 126 CRD
нархаш 85000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 842 10 20. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзёз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касбии студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.